Ассалому алейкум, дӯстони азиз, ба шумо ҳастам Ҳосия Шаронский, мастери ширкати Атомӣ. Дӯстони азиз, зиёд нафарҳо, асобина одамое ки дар компанияи мо кор намекунанд, дар компанияҳое ки кор мекунанд, корашон пеш намерава, баъд омада дар комментарияҳои компанияи Атомӣ менависанд ки маҳсулоти шумо ҳаром, ҳамаш дар давлате ки давлати исломӣ нест, чизои ҳалол намебурорад, чизои ҳалол намехӯрад, дар ҳамаҷо истеҳсол мешаванд, ҳамаш ҳаромад. Гарчанде миллион бор гуфта будем ки хемохем алафо тайёр карда мешава, ягон чизи ҳаром надорад. Ана ки барои шумо бигирем, дар пешонитон бизанем. Ина муфтиёти Россия барои ки одамое ки Россия боршона мегиранд, инаҳа тасдиқ кард ки 100% маҳсулоти ҳалоланд. Ҳозир дар чой, дар спирулин, дар ҳама кремое ки Россия, Тоҷикистон, Қирғизистон равон карда мешавад, анами знак ҳаста, яъне ки муфтиёт ҳамаша дид ва дар асл воқеан анами маҳсулоти ширкати Атомӣ ҳалоланд. Кадоме киша дастрас мекунед, аввал составша бихонед ва бинед ки инам хали знаки ҳалолам ай ҳози ай ҳами партия уже омадеста. Барои ҳамин дигар надоред, худтона дар комментария ҳам натиҳен, коргарои дигар ширкатҳо бирен, кортона пеш барен. Дигар ин тема маҳкамай.